Салом алейкум. Ойди хабарҳо хеле шид қариб як моҳ мешавад ягон барнома накардистам барои ки аз паси зиндагию кору борум ва ҳозир ки хабарҳо бениҳоят бисёр шудагиам ҳамонро гуфтам дар бораи як чӣ гап занам. Бисёриҳо ҳамашон вақтошонро дар ҳамин чиз сарф кардагианд. И Hamster Combat ки пагаҳ ба гуфти мамнун ташкилотчиёш ва ба гуфти чандта криптобиржаҳо вай бояд савдо даброя. То ҳамин рӯза чӣ маълумотҳо оиди Hamster Combat аст? Мумкин пага маълумотҳое шавад ки ҳозира маълумотҳои мо медодагира инкор кунад ва мумкин ки дар комментария шумо бинависед ки хеле набуд чи пеши худ гап мезанӣ. Агар ки ира баъд бирорем мумкин ки неинтересни шавад барои мо. Ҳозир ҳамин чиза ма мехоҳам дар бораш суҳбат кунам. Дар Россия кор ва зиндагӣ мекунӣ ва банкҳои муқарраритро азият метан. хабари муҳими моро гӯш ки бениҳоят фоидаҳои хубша шумо дар пешниҳод мекунӣ. Т-банк номи нави Тинькофф банк, яъне машҳуртарин банк дар Россия ки 18 сол шуд хизматрасониҳошро пешниҳод кардааст. Беш аз 40 миллион муштарӣ дорад. Ами 40 миллион 1 миллионаш шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистонанд. медонем барои чӣ шаҳрвандои худон именно Т-банк интихоб мекунанд? Барое ки Т-банк ҳамаи хизматрасониҳош онлайн аст. ту карта заказ мекунӣ, шотӯй мекунӣ, ҳамаи коре ки мекунӣ и онлайн аст. Ягон хел офис намеравӣ ва коргаршон худаш пеши ту меояд. давед бигирем ки картаи блеки Т-банк хати метавонӣ аз любой банкомат пул бигирӣ ё ки пул дохил кунӣ бе ягон комиссия. ӯ фарқ надорад банкомати кадом банк аст. ва ҳатто барои Тоҷикистону Ӯзбекистон пул равон кардан ягон хел мамоният нест ё ки ягон ҷо рафтан шарт нест ки ту ба ягон ҷода очередь бести. Бе ягон проблема приложенияи Т-банк хати сума свободно роҳӣ мекунӣ. бо Т-банк барои именно Тоҷикистону Ӯзбекистону Қирғизистон ҳамун дизайни картаҳоша ба табиати ҳамин давлатҳо кардагиаст. ва бо ай ҳамада муҳимаш ҳамия ки вақте ки колл-центр ё ки приложение да ягон чӣ менависӣ ба забони тоҷикӣ, ӯзбекӣ ва қирғизӣ ҷавобат метаҳад. бародарои гиромӣ, аз ҳаматон миннатдор мешавам агар ки поёни видео да ссилкаи ҳамонро биҷиқини картаи Т-банк надошта бошен ҳамонро заказ кунен. яъне и барои мо як кӯмак ҳисоб мешавад барои канали Репортал ва видеои мо тез мебирояд. хоҳиш мекунам ҳамин корро иҷро кунен ва ссилка дар поёни видеои ва комментарияда. чӣ гуфтанием? Hamster Combat и яке аз проектҳои русоа, яъне ҳатто соҳиби Telegram Павел Дуров ӯра тавсия дода буд ва дар бораш гап зада буд ки метавона результат бита. ва баъде ки Павел Дуров дар Франсия қапидан ва ба ӯ чандта айборо эълон кардан ба мисли ки вай ҳамкорӣ намекунад ба ҳукумати Франсия оиди пешгирии терроризм, оиди одамфурӯшӣ, оиди паҳн кардани порнографияи кӯдакона, яъне кӯдакҳоро дар порно истофода мебурданд ва через телеграму распространят мекардан, сум мегирифтан аёдамо. ва баъди ҳамин камтарак ҳамин суми худаш ҳамин Telegram криптосет дора, яъне крипта асъори худша дора, тон ном дора. ва баъди ҳамин камтар вай 13-15% нархиш ғалтид. баъди Hamster Combat эълон кард ки рӯзи 26 сентябр чиай листинг дорем, яъне савдо мебуремш дар чандта чизо ҳамчу Bybit ба фикрам буд, чӣ буд ба фикрам Binance ҳам аст. ва одамо то ай моҳи январ ба фикрам то ҳозира 8 миллиард, 10 миллиард то 20 миллиард тангара ҷамъ кардам ки то ҳозира надежда доранд ки ай ҳамун чиз суми калон кор мекунанд, минимум 2-3 $1000 кор мекунанд. як мутаассифона рӯзи 22
Hamster Combat барое ки чтобы нархш камтарак хуб шава, барое ки бениҳоят 1 квадриллион буд, хела бисёр буда, чанд хел количествои аму танга бисёр шава, қадар нархш кам мешава. Нархш бениҳоят беқадр мешава, барои аму хелаша сузондан. Бисёри бародаро, мисол я бародари ма 8 миллиард танга дошт, қариб 8-7 моҳ вай баромад карда буд. 8-7 моҳ кор карда буд, рӯзаш да минимум 1 соат 2 соатша сарф мекард ва аз 8 миллиардаш гирифтан 7 миллиард ким чанд миллион, ким чанд сад миллион ҳамаи он анвора сузондан, ҳозир 6000 дона додагиянаш ки нарха метавона бардора. Ва дар бисёри сайтҳое ки ҳамира анализ кардагиян ва хулоса омадагиян ки вақте ки ҳами Hamster Combat сар мешава, нархиш 0,008 ё 0,009 цент мешава. ва чӣ маъно дора? Яъне 6000 донаи ҳами бародари ма $54 да арзиш дора. Яъне агар 0,08 ё 0,09 шава, $54 арзиш дора. ва 9 моҳе ки вай баромад карда буд, $54 арзишаш и бениҳоят дардовар, аламовар ай. ва чанд қад пеш чӣ карда будем, огоҳ карда будем ки бародаро вақтона дар ҳамин чиз бисёр сарф накунед. англисӣ бихонин, математика бихонин, физика бихонин барои инженер шудан, ёки забони барномасозӣ Python бихонин, ки ҳозир чӣ барномаҳое мебинен дар интернет, чӣ приложение, чӣ чизе ки мебинен, почти ҳамашон ба Python сохтагиян, ёки ёрдами Python дар уҷа бисёр будагеда. ва агар ки забони англисиро будонӣ чӣ ҳастанд, яъне ту дар Россияи, дар Тоҷикистони фарқ надора, метавонӣ дар ягон фирмаи Америка расои пример бачаҳакои тоҷик дар ҳаминҷа компанияҳои трак доранд, ҳай мекунанд, трак ҳай мекунанд, хучон чандта трак доранд, коргар мегиранд ва оператор ҳастай, яъне ҳамун трак ҳамун водителда вай чӣ мекуна, заказ қабул мекуна, яъне мебина телефон мекуна, хеле заказа қабул кунӣ, қадар майлай, инам қадар сумай, яъне вай мебинаш, мега успед мекунӣ то инами соата ё то инами пагада успед мекунӣ, мира бари қатъи ки маслиҳат мекунанд водител, баъд бо обратно ӯ компания заказша қабул мекуна. В общем ҳамчи диспетчер мешава. Ойлукошон $1500 то $3000 ки дар Тоҷикистонан ва ё просто англисиро медонанд и всё. бо бачаҳакои узбек бениҳоят хай узбек гуфта Узбекистон, бачаҳакои Самарқандию Бухороӣ бениҳоят дар ҳамин чиз пеш рафтанд. Компанияшон да бачаҳакои айн шаҳрҳои хучон англисиро ки медонанд, мебароянд баромад мекунанд. ва агар ки шумо англисиро бидонед, бо метавонед дар компания Дурдеш, яъне доставка мекунад. мо ягон доставкаро мебарем, ягон хатоги мешавад, дар ода менависем ки хеле ёки телефон мекунем, бисёр қариб 95% ҳолатҳода ҳиндуо мебардоранд, қатъи мо гап мезананд ки ҳамун ҳиндуо ҳамашон дар Ҳиндустонанд. Ойликошон боша агар $800 то $1200 $1300 ки дар Ҳиндустон ай вай рӯзаш да 8 соат зиёд кор намекунад, баъд бо иҷода ки рӯзаи уҷода шавай. В основном ҳами одамо шав кор намекунанд, рӯз кор мекунанд, дар иҷа шавай да уҷа. яъне вай шабона мешина, гап мезана, корро ҳал мекуна, ойлик мегира. ва бо хеле убера як қопча чизое ҳастае ки забони англисӣ туда кӯмак мекунад. агар ки бо ту Python набудонӣ, гуфтем ки забони барномасозӣ, ту фрилансер меша, яъне сайтҳое ҳастанд ки дар уҷа заявка мемонӣ, коррота нишон метӣ, туда заказ мешава, хона созиш мекунӣ. яъне агар ки ҳамин бародара ма худам, ҳамин бародаре ки гуфтесам ки 8 миллиард дошт, ман мира чанд бор зора кардам ки забони англисӣ бомӯз, Python бомӯз, барои ки вай доштам, хеле база дошт барои фаҳмиши ки барномасозиро ёд бигирам. ва вай ҳамин гапа нагирифт ва ина ба чӣ ҳолат ғалтид. оли ҳози агар ки биёв ман видеошам видеошамонам, просто бинем ки чӣ гуфтагие. ва ҳамун агар ки то ҳозир агар англисиро ёд меомӯхт, дар 9 моҳ хай мешавад, боли мени англисиро уҷа ёд гирифтан, бо барномасозии Python туда осонтар меғалта. ва $54 ки вай мегира,
هیچی پونتش نیست یگان چیه در 954 دلار 6 دلاری موش میغلطه هم خیلی میغلطه با باید یک مینوسی دیگه در همستر کامبات که حوزی اگر همستر کامبات در بیرجه ها سعودا بمونن و همه آدمایی که دورن مثل 54 دلار 70 دلار 60 دلار همواره سعودا که مونن همه فروشن وقتی که همه فروشن نرخ میغلطه وقتی که همه بخرن نرخ میخیزه و از того شو که حوزی سوداگر بسیار هیچه می خریدار امکانیتش هسته که نرخش با میغلطه خیلی هسته عبرت که آدم ها میبینن که همه فروخته سن آدم ها خریدن اثر میکنن و میدونن که پلبا میارز نیارزای میخیزه اگر که سویت ما را گوش کنین نفروشین چطور نه تا خط کنین که وقت آینده دا بخیزه خیلی ما باور ندارم که سویت ما را اون کس گوش میکنه و فروختن دا میدروین و با نرخش میغلطه و با اگر که اول دا نفروشین با بدتر میبینی ما چی با را نفروختم لوچ میفروختمش برای که از نبیم با بقدرتر شده بود امروزه موضوع ما برای که پگه لیستینگ های پگه گفته یعنی اوشه با فکرم لیستینگ شده گه برای که تا ویدیو رو منتج میکنم پارتم ما در 25 ماه اوشه تاجیکستان قریب 26 میشه لیسته و او با وقتی با فکرم اروپا میکننش سلامت سربلند باشین برادرای گرامی اگر که هم خیلی موضوع اینترستتون باشه یگان چیرا تکنیک که انالیز کنیم یگان چیزی که خیب شده در بورش معلومات بکنیم و شما را فهمونیم مرحمت کنین بنویسین در برای چی بو هم خیلی موضوع کنیم و میکنیم گپ نیست زنده باشین